салом тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шумо медонед, мо дар канали Хират бо ҳамроҳи шумо мисолу масъалаҳои шавқоварро ҳал мекунем. Ин навбат мо тасмим гирифтем дар ин дарс бо ҳамроҳи шумо дар бораи системаи муодилаҳои хаттии дуnomаълума гуфта гузарем. бигзор ба мо мисоли зерин дода шуда бошад. x плюси 2y баробар аст ба 4, 2x минуси y баробар аст ба 3. агар ҳалли ду ё якчанд муодила дар якҷоягӣ ҷустуҷӯ карда шавад, он гоҳ ин муодилаҳо системаро ташкил медиҳанд, яъне муодилаи якум ва муодилаи дуюм. асосан барои ҳал намудани системаи муодилаи хаттии дуnomаълума се метод мавҷуд аст, яъне методи гузориш, методи графикӣ ва методи ҷамъи алгебравӣ. биёед сараввал бо методи гузориш системаи зеринро ҳал мекунем. яъне мо аз системаи дуюм тағйирёбанди y-ро меёбем, яъне аз инҷо минуси y баробар аст ба 3 минуси 2x, аз инҷо y баробар мешавад ба 2x минуси 3. акнун қимати y-ро дар муодилаи якум мегузорем, яъне x плюси 2 зарби 2x минуси 3 баробар аст ба 4. аз инҷо x плюси 4x минуси 6 баробар аст ба 4. 5x минуси 6 баробар аст ба 4. аз инҷо 5x баробар мешавад ба 10, x баробари 2. акнун қимати x-ро дар тағйирёбанди y мегузорем, яъне ба ҷои худаш мегузорем, яъне 2 зарби 2 минуси 3 аз инҷо 1. яъне мо ҷавоби 2 1, яъне ҳалли 2 1-ро ҳосил кардем. ҳалли системаи муодилаҳои дуnomаълума гуфта чунин ҷуфти ба тартиб гирифташудаи x y-ро меноманд ки, яъне ҳангоми ба муодилаҳои система гузоштан онро ба айният табдил метиҳад. мо аз инҷо ба осонӣ дида метавонем ки ҳалли ёфташудаи мо системаи моро қаноат мекунад. методи дуюм ин методи графикӣ мебошад. мо метавонем функсияи ҳар ду муодилаҳоро, яъне графики муодилаҳоро тасвир намоем ва ҳамон нуқтаи буриши онҳо ҳалли системаи мо мешавад. биёед акнун методи сеюм, яъне методи ҷамъи алгебравиро дида мебароем. системаро як бори дигар менависонам. 2x минуси y баробар аст ба 3. системаи дуюмро, яъне муодилаи дуюмро мо метавонем ба 2 зарб кунем, яъне ки аз инҷо ҳосил мешавад x плюси 2y баробар аст ба 4, 4x минуси 2y баробар аст ба 6. акнун мо ҳар ду муодилаҳоро бо ҳамдигар ҷамъ мекунем. дар натиҷа 2y, яъне ифодаҳои бо ҳам муқобил ихтисор мешаванд ва аз мо 5x баробар аст ба 10 ва x баробар аст 2 ҳосил мешавад. мо метавонем қимати x баробари 2-ро дар муодилаи, яъне дар системаи аввала гузорем. аз инҷо 2 плюси 2y баробар аст ба 4, 2y баробар аст ба 2, y баробар аст ба 1. яъне мо ҷавоби пешинаро, яъне 2 1-ро, яъне бори дигар ҳосил кардем. мо дидем ки бо ҳар ду метод ҷавобҳои якхела ҳосил шуданд. бо ҳамин ҳалли системаи имрӯзии мо ба охир расид. шумо низ метавонед дар шарҳи барнома мисол масъалаҳои, яъне шавқовари худро ба мо ирсол намоед. мо низ онҳоро бо ҳамроҳии шумо дида мебароем. ман бо шумо будам Убайдов Муртазо. саломат бошед.